Салом алейкум бародаро. Ҳозир ҳамаи ҷумҳурида ҳамаи ё гирифтестен. Ина бародаро. Дидестен. Метонен дар свет занен. Метонен мисол истифода барен. Ҳами ана ин магнитрон дора. Инамиҷа як чиз схемаи дора. Дамиҷа вақте светаки зади мешаспа. Ина ҳама сенсорнияй. 65 сомон фурӯш да будай бародаро. Номерои соҳибша дар рӯи экран мемонам. Ана бинен. Бинен харидорӣ кунен. Ина қатиш махсус қошиқча доштай. Ина ина бародаро касе желание дошта боша марҳамат номерои соҳиби ҳами чиз бозори автовокзал бозоре ки мо кор мекунем автовокзал Сафариён марҳамат чанд намуд вибрш будай ана хай ман гапо рост истифодааш набурдам ям гармак меқапа ина меқапа фикрам фуам хе хубӣ доштай ҳамин гармак меқапа сифатча гапо росташ намедонам дошто свет ки надорем мо ҷои корда наметиянон ана бо воситаи прибор месанҷем касе марҳамат харидорӣ карданӣ боша номерояшда занг занад мумкин доставкатон биёра хайна хеле чиз ию қаба фикрам чизеам надора инҷа кнопка доштай ди вақте меғалта хиша мекиштай нахе ира монди вай меҷиқа диди функсияш хеле ладна уқа чизе набудай истифода бурдани боша марҳамат харидорӣ кунед